тамошобинои азиз, конкурсе ки бояд 21 март ҷанбаст мешуд, 25 март ҷанбаст мешавад. Барои он ки спонсорҳо ба хулоса омаданд ки азбаски подписка нест, актив нест, конкурса камакаки дигар дароз кунанд. Ба ҳамин хотир рӯзи 25 март насиб конкурс ҷанбаст мешавад. духтаро гуфтанд ки ҳамин авқотое мекунӣ, бугӯ чӣ хел мекунӣ? Мисол дар бораи авқотое ки мепазӣ кам маълумоте, як хелшо пешхи мепазим, як хелшо хайми да ягон интернетҳо дудагим. Масалан ҳозир ирӯз ман мепазим духтаро чи асон ман макарон пухтанӣ будам, не ки бо даёдам расид ки ман урӯз 2 дона баклаҷон харида будам. Ба ҳамин хотир гуфтум ки хай баклаҷонҳоро қадин ами карочи ман ёро бирёнак мекунам, иқак тушид мекунам шонкамакак овда, ба мебинем ки чӣ мешавад. гуфти арзанда аз ҳичи ячи не ки ҷада ҳич несте чанчиай. Ман гуфта будам сковородка мечаспа. ҳоля мо эксперимента дальшиша накардем. Мара гуфтанд ки дадуш намак якма намак духтам шад ҷӯш шава. Гуфтистам намедонам чӣ мешавад, намакша мерезам, бояса руған мерезам ва мебинем ки чӣ хел мешавад. Не ки ҳозир яки хелида намечаспа, ано тухм бирён, ягон чизи гӯшто қаб бирён кунам намда мечаспа. инам хе пиёза бирён мекунем. ҳозир баъд картошкаро медозам, сабзи ҳамачам медозем. Я хел тоуш медем, я қошиқ томат қатӣ. Томат аз фирмаи Илҳом Зиёев. баъд карочи духтаро иқак об даҳанча мепӯшем. Тамом, немиқа кор. чизотро медзан. салом дӯстони азиз, субҳи мо ирӯз сар мешавад харид барои турма. опо ҳама чӣ наврӯзӣ кунанак бачо. инҷа як пакетш аймо буд анами. манам хе харид кардам, мара амнолида бед мара ждат дошта. инҷа гӯшт гирифтум, моҳӣ гирифтум, халадая зелень, кетчуп, мич, фонтари чиза. пеши сухтиёндаи мамах бозори Саховат харид кардам. ирӯз 19 марта. духтаро рӯйхати ирӯзаи корои ма ҳамқа бисёра ки саҳар қати хеста дилафрӯза наврӯзӣ рӯй кардам. бантика мантика киртав пиртава ана баъд пули свет спорт дан рафтам. агар ирӯз наспорем 6 рӯз выходной, мо предоплата ку карточный вай дорем, счетчик дорем. ман чӣ харидам? ира корвон бо рафтан дар кор буд. ира равшанда харидам. корвонда масалаи тиҷоратиро дидан. на батарея харидам. не нахоб батарея. баъд карочи рам дадидин дадим растантари бозичо селган равшанда харидам. бо салон рафтам. корои салона дидам, ба дивай омадам, наҷа харид кардам. ира ҳозир бояд ма барам биспорам. дута харид кардагиам. очамда фақат гӯштам, хеле моҳӣ гирифтам, тамом нон. очамда бояд барам бутам харидоша. ба дивай ма бояд ваҳдат барам. ҷиянам барои тести марказчим чи карочи вайда ёрдам дар корда ура бояд барам бинам. ва баъдан баъда корои хонаи худам сар кунам. барои ҳамин аввали рӯза ва корои хонаи хештаворома мекунам. ва агар вақт раса корои хонагии худам да хариди хонаи худам да насиб бега. ва иҷа бо як гапи дига, агар вақт раса бо пул монад да хариди хона. хулоса ин соат 9 чандай дойдо харид кардам ки равналиро усфед кунам. ва ана ирӯз дина дида чӣ гарм буд, тая карда имрӯз дур нигоҳ кун. мебора заҳри борон тари оди тароҳам.
осмоним беси то разорм сарҳадсим хор дорад тош 20 солам гузара оқибат бояд бо ма боша кош 100 солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайт пайтову далӣ дигар нестаю тарӣ олмон дора парӣ тари неста италӣ бояд ҳаво парӣ роҳ ба сӯи парӣ корча нишон додам ман муҳаббата байни мо кунӣ сидқан ай дилам раҳмат ки малабуд да димоғаш ҳар ҷода мебина номаш бояд намекам бахдам ромаш ака ҳичкира номаш наметона шава дар олуш 200 солам гузара нашав агар орзуҳом амалӣ сайт пайтову далӣ дигар нестаю тарӣ олмон дора парӣ тари неста италӣ бояд ҳаво парӣ роҳ ба сӯистар мемист паспорт бевист актёр вектрист аёл рафтам алқуд пишак хардам инай хеле дошт бо гирифтам бо ай феликс уқа нағз набинанам феликс ай ҳамаанам як чик хета нағз мебина вай нейра хай мехра вискаса чан амуд гирифтам и кофеи худ мададуя меомадай на уже омад ту фаҳмиди ки авкот омад о фаҳмидам интересно ай куҷо фаҳмидӣ авқота битимаш чира гишнай кадомиша битим равшан нағз мебинад дар мо авқота брезем мега тезак ҳама усу бран ман қадиш бихӯрам косаша навардидӣ кофе нараса окей бентен ол беа минут карсона не картона холи намекунӣ ман холи кардам чиёша хӯроки имрӯзӣ 8 кас як сакчара девона доранд 8 кас равшан бигӣ сакчата ай ҳами қаши додам гари пишак сер кард бо хезонуш мегазата я чӣ шава дада чия ёҷа бояд чӣ боша арзон арзон мера баъд дада ҷа римон кира бест май гиҷо метонам чия бест на капус ҳамора ина қабиди чӣ хуши дамонали тамом батарея тамом шудага ба ман нав хардавдум батареяша Tamam, dafşık baba, akine bir af batırdı. Ne mi Saudi'ye bana peçke fırçalı olsun. Bir şey olursa o da peçke.
духтаромо ирӯз мепазем мини шаурмача тортилья 5 штуки дора 5 донаи дора шаурмача мекунем мачкука дистам ма дайҷа хеле ки дистен чи мурға реза кардам бирёнка дистам олибо сосиска мекунам шаурмои ма ҳам сосиска дора курини ҳам гӯшти курини одринг ҳичи набуда ирӯз даи хонадон зелен дорем кетчуп и майонез тамом инора ма гарм кардистам сосискора ва мурғура уже я борда зиҷбахта пухта сабун сведмор бо гирон шуд дако мутфилм тамошо дорам Юра ма печондум боврат нададӯ сковородка гарм шавад камтара баъд мегирим шон тамошо бинем 20 мартаи мо бозор омадем чӣ харидем ана аз ма шонда мегӯм зефир 10 сум ана и короче чия и дилафрӯз Мочалка. 5 сум 7 сум Максимально. ана и 20 сум барои фаромӯш за телефонуш ана и Шапка барои дадам. кепка барои Рамонали 35 сум ана и чизои дилафрӯз 1 суми ҳама чизои арзонам мебуданд 4 сум вай наҷада бо мамайка ча харидам дита 25 сомонӣ донаш ира барои исфандиёр харидам ва анаиша барои ки равшан ман пакет дадошам и курткаи хидмай ва мунави мачалка 2 сум абзори харидаида 2 сум ва динаи раиса ҳар рӯз туфлӣ мехара нав харида буд туфлӣ бо 85 сумда бо туфли хардак ем болош мепара мера дар назаршон чӣ қадр хушрӯ метавам 85 сум туфли ва ҳамқа хосият вақт дора ки мехеза орд мебеза ва ягон чӣ мепаза элак ҳамон поён дамон хе мебинам элак бигиш дальше тамошобино наконец-то брош сковородка 200 сомонӣ 230 сум чанд сум буд хуарам қаҷафта будем ва бо арзон кард 200 сомонӣ мана санги гуфтиам ё 200 сомонӣ нами сковородка дигар чӣ бо дилафрӯз бо як ҷои дигар рафт ай очам красовки мегумам яктон красовки аз Германия овардаги мама ҳар чиз дар корӣ биёранд ма як чемодани калон красовки овардагим бо баъди вай апам як коробкаи дигар роӣ кардагиам ман хай бо красовки вайҷа
рамнали спортивкаи Adidas ке накшоша Adidas қати футболка и самый чизи дар кори тамошобино памперс тамом Royal baby. бо ҳамин тамом ҳам ха бефарош Чиз демекӣ